салом дӯстон, дар ин видео шумо мешиносед одамеро ки аз камбағалӣ то ба миллионер расид. барои он ки ӯ ҳеҷ вақт роҳафтода намешуд, таҷик трейдер тақдим мекунад. Крис Гарднер, аз камбағалӣ то ба миллионер. фарқ надорад чӣ мақсад, чӣ орзуҳо дорӣ, чӣ қиниҳо дар сари роҳи ту аст. асос он ки аз сидқи дил бихоҳӣ. биёвед одамеро ки ӯ ҷамъи кора кадай ва усули кори ӯро дар кори худатон якҷоя кунед. Крис Гарднер, ин шахс калон шуд дар шароите ки ҳама чиз муқобили ӯ буд. ӯ ҳатто намедонист падари худро. доим аз як ятимхона ба дигар ятимхона мерафт барои он ки модараш аз маҳбас озод мешуд ва дубора ба маҳбас меафтид. модараш ҳатто кӯшиш кард алоф занад хонаеро ки пияндари Крис дар дарун буд. баъди ин ӯро боз маҳбас карданд. Крис ягон кори хубро ба чашмаш намедид ки ибрат гирад. ҳисоб намекунем аз як ятимхона ба дигар ятимхона париданашро. Крис дар ҷавонии худ медид танҳо наркотик ва алкоголро. ҳамаи баҳонаҳо барои ҳаракат накарданаш буд. ҳама чиз муқобили ӯ буд, неки ӯ роҳафтода намешуд. ӯ хулоса баровард аз ин камбудиҳо берун шавад ва ҳаёти навро сар кунад. Крис кор ёфт дар медисинский лаборатория оила ки $8000 солишда. ӯ пайдо кард маъшуқаи худро ва фаҳмид ки соҳиби фарзанд мешавад ва $8000 солишда барои оилаи ӯ намерасад. ӯ намедонист чӣ кор кунад, кӯшиш мекард чӣ қадаре метонист. ӯ надошт ягон пули захира, ягон маълумоти олӣ. ҳеҷ кас ӯро наомӯхта буд чӣ хел барояд аз ин камбудиҳо. лекин ӯ кӯшиш мекард оилаи худро таъмин кунад. ва фикрам Крис фаҳмид ки ӯ бояд ҳеҷ вақт роҳафтода нашавад. ҳаёти ӯ иваз шуд вақте ки ӯ дид шахсеро бо либоси зебо аз Феррари мефарояд. ӯро пурсид дар куҷо кор мекунед. ӯ ҷавоб дод дар биржа. ва Крис бисёр фикр накарда хост бишавад биржовӣ брокер. неки ӯ камбудӣ дошт, ягон хел маълумот надошт, ягон таға надошт, ҳеҷ чизро намедонист аз биржа. ва буд калони одамое ки нав ин корро шурӯъ мекунанд. ҳама чиз муқобили ӯ буд, неки ӯ роҳафтода намешуд. дар вақти гапзанӣ Крис фаҳмид ки дар фирмаи ӯ набори довталабон рафтесай. Крис кӯшиш кард дар чанд моҳи оянда кори худро сабук кунад. ҳатто аз чанд заказҳо даст кашид барои дар ин стаҷировка иштирок карданаш. ӯ кӯшиш кард бисёртар фаҳмад дар бораи стаҷировка. ба ҳамаи вохӯриҳо мерафт. он чунон банд буд ки ҳатто ӯро барои нодуруст мондани мошинаш $1200 ҷарима карданд. чанд моҳ гузашт ва оқибат ӯро ба стаҷировка қабул карданд. ӯ дар ҳайрат буд. мегуфт ман кори намешуданиро кардам. ман ба мақсадам расидам. акнун ҳаёти ман иваз мешавад. наканеста сар мешавад якум рӯзи кории ӯ. ва Крис мефаҳмад ки шахсе ки ӯро ба стаҷировка қабул карда буд, ӯро аз кор хориҷ карданд. дар ин компания дигар ҷой нест. Крис ҳамаи ҳастии худро дар ин гузошта буд. ӯ ҳатто партов кори пешинаашро вақте фаҳмид ӯро қабул карданд, омад ба компания ва фаҳмид ки омаданаш бефоида аст. ба фикри шумо ин камбудии калон буд барои Крис? не, боз ӯро барои наспоридани ҷарима $1200 барои мошинаш суд қонун баровард 10 рӯз Крисро маҳбас кунанд. лекин ин ҳам охирон бадбахтӣ набуд. вақте Крис озод шуд ба хона баргашт, дид ки ҳамсараш писарашро гирифта баромада рафтааст. Крис дар ҳайрат буд, неки баъди ин ҳам роҳафтода нашуд. чӣ хеле ки бисёре аз мо дар ин ҳолат мегуфтем ин тақдири бади ман аст. дар тақдири ман ҳамин хел нависта шуда будааст, неки Крис роҳафтода нашуд. давом дод муборизаро ба сӯи орзуҳои худ. дигар компания ёфт, ариза дод ва ӯро қабул карданд. лекин дар ин ҷо ҳам камбудӣ буд. стаҷировкаро пул шаспорида натонист. ва ягон сем пул кор накард. лекин ӯ маҷбур буд аз сидқи дил кор кунад. ӯ ягон пули захира надошт, ягон хеши бой надошт. ӯ танҳо худаш барои худаш буд. ва ногаҳон ҳамсараш баргашт, писарашро ба Крис супорид ва гуфт ӯ писари ту аст, барои ман дигар дар кор нест. ҳамаи ҷавобгариро бар сари Крис гузошт. чӣ шуд оқибат? дар киса пул нест. стаҷировкаро пулша наспоридай, боз писарашро бояд таъмин кунад. дар ин вақт Крис кор мекард, ним рӯз медисинский оборудованӣ мефурӯхт, $300 дар моҳш ойлик мегирифт. ба ҳамин ӯ бояд зиндагиашро пеш мебурд. Крис маҷбур шуд интихоб кунад, писарашро хун диҳад ё ки хӯрок. Крис интихоб кард хӯрокро ва ҳамаи дароро мекӯбид то ин ки писарашро ҷои хоб диҳанд.
ҳар саҳар якумин шуда ба офис мерафт, охирон аз офис мебаромад. дар он вақт 100 занги телефонӣ дар як рӯз барои савдогарон бисёр буд. Крис мақсад гузошт 200 занги телефонӣ дар як рӯз. девонавор, кордӯстдор саҳар барвақт меомад ба кор, зангзаниро сар мекард ва бегоҳ боз дар ҷустуҷӯи ҷойи хоб буд. дар ин вақт бисёриҳо рӯафтода шуда ба қафо бармегаштанд. Крис кӯшиш мекард ва такрор мекард, намехост бубинад ки ҳама чиз муқобили ӯ аст. ташаккур ба кордӯстдорӣ ва пуртоқатии худ наканиста ӯ гузашт стажировкаро ва ба кор қабул шуд. чанд вақт гузашт ва як миқдор пулро гузошт дар компанияи шахсии худаш, Gardner Rich. столи ошхона дар комнатаи майда якумин офисни мебел шуд ва столи хӯрокворӣ барои писараш. саводи кофӣ ва дониши хуб Крисро иҷозат дод якумин сделкаи худро закручат кунад бо пули $1 миллион ва оқибат тавонист барои худ Феррари сурх харад. Феррари барои Крис нишонаи пешрафти кораш шуда буд. ва аз байн 10 сол гузашт. компанияи Gardner даромад дар топ фьючерски организатсияи ҷаҳонӣ ва дар соли 2006 бизнесмен фурӯхт долияи худро бо пули $7 ва ҳаёти худро ба хайру сайру гашт табдил дод. бизнесмен аз ҳаёти худ медонад чӣ аст бечорагӣ ва бехонагӣ. бо ёрдами Крис ҳар сол дар Америка ҳазорҳо одамон соҳиби кор ва ҷойи истиқомат мешаванд. бисёре аз шумо фикр мекунед ҳама чиз муқобили шумо аст. ба худ мегӯед ман ягон CV надорам, маълумот надорам, пул надорам. рӯафтода нашавед. одами пуртоқат ҳеҷ вақт рӯафтода намешавад. даже агар ҳама чиз муқобили шумо бошад, худ орзуҳои шумо девонавор бошад, бовар кунед ба орзуҳои худ ва то охир равед. ҳеҷ вақт рӯафтода нашавед. ҳамаи ин шуморо ба сӯи миллионҳо фоида мебарад. одаме ки ҳеҷ чизро наметонад ва намехоҳад бикунад, тасдиқ мекунад ки ту ҳам наметонӣ. ҳеҷ вақт онҳоро гӯш накунед. шумо ӯво нестен, шумо шумоен ва танҳо шумо метонед шавен касе ки мехоҳед. ташаккур барои тамошоатон. агар навор ба шумо маъқул шуд, ҳатман ин наворро ба дӯстонатон поделитса кунед ва дар канали Tajik Trader подписатса кунед. аз шумо хоҳиш дар видео лайк монед. ҳаматонда хайр.